алейкум дӯстони азиз, созаи назани саломатиё хубай ипекои фасон омадагия духтарако гулои хушрӯ ози нишонтон метим. Баъд бо акция рафтестай акциярам гап мезанам. Марҳамат биёен бозори Корвон тарафи тило тарафи пажарка дуюм дарвоза духтарако. Ина бинен 108 магазин ряди магазинои шишагӣ духтаро як акцияи хуб рафта истодай то иди рамазона. Марҳамат то рӯзи ида шумо метавонед биёен инамҷа абайяҳои фасона 500 сомонӣ харидорӣ кунед. Ина кадом абаяе ки мебинед ҷо кори дасти абаяҳое ҳастае ки 700-800 сомон нарх дошт. ҳозир бошад то ида и акция давом дора. 500 сомонда метавонед омада харидорӣ кунед. Двойка дора, тройка дора. Хулос кадомиша гирен ҳами абаяҳора шумода 500 сомонда метиҳанд. Мана ҳозир боша ма шумода бо борои новинкара нишон метим. Беҳад ипекои хушрӯ омадагиай. Мана биненда ино чанди? Ино 1350 то ина 1350 будан то ида 1250 сомонида омада харидорӣ карда метавонен. Касе ки обтоби мегира бо арзон мешава. Рангошонда гап нест. Беҳад рангои хушрӯ ипекои тоза туркӣ духтаро. Мана диден беҳтарин ипекора бо нархҳои арзон пешниҳод кардагианд. Иша бобинен чӣ хел расветкаи фасон дора. Инам ҳамин хел 1250 сомон то ида шумо метавонед амёра омада харидорӣ кунед. То охири навора тамошо кунед. Ипекои арзонам доранд, лекин ё ҳамо купра ипекои оригиналанд. Мана марҳамат беҳтарин вариантҳо барои шумо. хушрӯгиша бинен охи духтаро ҳамаш бо медонед сангчоошон тозаянд. Мана бинен хеле турак доштай сангчоошон ҳамаш тоза. Марҳамат омада бинед. Инами тараф ҳамаш ипекая. И тараф чанд миянд? 1200 сомонӣ духтаро. ана то ида 1250 буд 1150 сомонӣ то ида метонен харидорӣ кунен. беҳтарин расветкояй иам духтарако ипеки тоза турецкия. ина духтаракое ки хичон гирифтагианд медонанд хичон качестваша. Мана фирмаи ламираж оригиналош качествои фасон. ба духтаро обуфои фасон овардагиам кожаи тоза ба дохилиш ҳам қаммулоимакай. Марҳамат озима 10 намуд омадагай ҳамаша нишон метиҳам. Нархаш беҳтаринай 250 сомон. Мана турецки тоза 250 сомон. Марҳамат бозори Корвон. як бори дигар такрор мекунем. тарафи тило тарафи пажарка дуюм дарвоза духтарако 108 магазин. расветкоша диден кадомеша ки мегирен ина 250 сомон беҳтарин нарх кардагианд барои и качествоҳо. мана ҳоҷияҳоя метавонанд биёянд. мана ҳоҷияҳодам ҳастай размеро ҳозирашда ҳамаш ҳаст. омада харидорӣ кунен духтаро. ин духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен. румолои тоза турецки инорам акция кардан 100 сомонӣ. ина касе дар румоли туркӣ дар кор бошад кадомеша ки гирен духтарако 100 сомон шидагиай. мана бинен сангчои тоза доранд. марҳамат ҳатман биёен. шарфам доранд. шарфорам ҳам хелай шарфорам духтаро акция кардагианд то ида иёрам шумо метавонед ки биёен 100 сомонӣ бигирен. шихтон дида буде наворода ино 150 сомон буданд. ҳозир бошад то ида метавонед ҳамёра 100 сомонда харидорӣ кунед. беҳад хушрӯанд. то забори туркияю дубайю ҳам дубай доранд иҷада ҳам туркӣ. румоло дубай будану шарфо бошад турецкӣ. беҳтарин нарх пешниҳод шидагиай духтаро. ҳатман омада ай пеш як маротиба бинен баъдан харидорӣ кунед. ё ки нависен шона доставка доранд. мана инаи хел бенигинам доранд туркии тоза. ё чанданд? 100 сомон. ина бенигиношам 100 сомонӣ. ҷад расветкаи саб сафедаю баъд бо камакак молочный тарак. таро акция дар киртои паплини туркӣ шида истай. инамино 400 сомон кам набуданд. ҳозир бошад 380 сомонӣ. хитон медонен ҳамаи ино ваян бренди бушраяна. беҳад хушрӯвай качестваш. марҳамат аз ин киртоям биёен аз акция харидорӣ кунен. мана
аз акция истифода барем духтарако. Бо ҳамин навории имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. хайр, саломат бошед то наворҳои оянда духтарако.